Хомладорӣ пас аз 35 сол. Қаблани чунин занонро синни таваллуд баланд меномиданд ва аксар вақт тавсия медоданд кесарева. Ҳоло занон хомладорӣ ба таъхир меандозанд, то барои худ зиндагӣ кунад, сафар кунад ва дар карьера рушд пайдо кунад. Ба 35-солагӣ онҳо таҷриба, маблағ ва муносибати оқилона ба таваллуд ва модаригӣ доранд. Баъзан чунин хомладорӣ ҳатто солимтар аз хомладории барвақт аст. Аммо соатҳои биологӣ идома медиҳанд. Сифати тухмпораҳо кам мешавад ва ба организм омилҳои беруна таъсир мерасонанд. Аз ин рӯ, ҳатто дар ҳолати хубсаломатӣ, пас аз 35 сол тавсия дода мешавад, ки тести перинатали генетикӣ васеъро според. Ҳамчунин, барои нигоҳ доштани сатҳии зарурии энергия муҳим аст, ки тарзи ҳаёт, ғизо, хоб ва фаъолияти ҷисмонӣ бо диққат назорат шавад.